24 соли ахир раҷабгул барои фарзанди ягонааш ҳам падару ҳам модар аст. дар даврони ҷӯшу хуруши ҷавонӣ ӯ дарк намекард ки набудани мард дар хона дарди сараш мешавад. вақте ки ман кор мекардам структураи ҳарбӣ ба мана мегуфтанд ки ту дуруни мардако гуфта мана дашном медодан. 2016 мана задан. раҷабгул маҳмадқулова сокини маҳаллаи пахтакори ноҳияи Сино аст. ӯ мепурсад, чаро дар ҷомеаи тоҷик барои он ки зан туҳмат ва таҳқир нашавад, ҳузури мард ҳатмист? як пажӯҳиши ахири созмони ҷаҳонии International Alert ҳам таҳти унвони зиндагии шоиста дар ду минтақаи Тоҷикистон суғду хатлон муайян кардааст ки аксар занони ҷудошуда ва фарзандони онҳо гурӯҳи хеле осебпазиранд, зеро занҳои танҳо зери маломати ҷомеа қарор мегиранд. сабабе ки мумкин ки дар хонаи мард нест, занако гап мезананд, байни ваё мард доранд, ваё гап мезананд, байни хушон мумкин мувофиқ намебиёнд. акун чӣ масъалае ки аз тарафи мо буд, мо фаҳмонатӣ кардем. равоншиносон мегӯянд ин падида ба равони зан таъсир мерасонад. ҳамсояҳои раҷабгул ҳам мегӯянд ӯ ҳамеша асабӣ аст. ҳамун магазинам мерем меён гудакоро санқати мезана ина чӣ проблема кадомаша гӯям ман шумо ба. занони бешавҳар ва ё талоқдида мисли раҷабгул аз назари мардони тоҷик аз эҳтирому эътимоди камтар бархурдор будаанд. зан ки аз шавҳар ки зан шавҳараш ки бандагӣ кард бояд зан шавҳар кунад. худи бонувон мегӯянд мавқеи иҷтимоии зан метавонад ба хушбахтиву обрӯи вай афзояд ва баръакс халали ҷиддӣ ворид кунад. این چیز رو البته مشاهده میکنیم به قوله که قرباقه شو دارد آبرو دارد همین خیل مطلع هست در عرفیت همین بیای ما گفتند. بدون مرد تمام عمر زیستن نه تنها خودی زن را به مشکل فراوانی روانی و اجتماعی گرفتار میکند، بلکه فرزندان این گروه زنان هم از جای خالی بوده مرد در کنار مادرشان اذیت میکشند.